Доктора Ирус Мехомякты отзывы от всего души барои ҳамаи шумо тиям. Секрети рӯи блеск метия ранги китаёра рошна дидаген, кареёра рошна кашидагия. Ма вақте ки ҳамеш вай рафтем, дарсхони Москва рафтем, рӯи язанакам ха блеск медод, ба гуфтам ки чӣ кадаги? Ба гуфт ки вай кадагим сайда гуфт. Ба ғайри гуфт сивороткаи чӣ мекунам гуфт, фуромӯш кардам гуфтам кремума овардан дав фақат сиворотка мекунам. Ба гуфтам чӣ сиворотка ҳай? Ба ҳамира додма дарон кадам бо гирифт. Ба хадам заказ кадам ай ҳами. Рӯ ранги шиша мешава. Артикулш 120-44 ранги шиша. Инами рӯра ранги шиша мекунам. Ҳозир и пустоя тамом шудагия да пастиш кон видеош мекунам. Анаиш ишам ай ҳами серия ҳай. Эксперт, серия эксперт, иам сиворотка. И боша моментально рӯра мекаша. Инам хай рӯра мекаша. И блеск моментально да пеши чашми шумо маълум мешава. Ма ҳозир ҳар вақте ки таҳорат мекунам, ай ҳами мекунам. 116 артикулаш сразу ай ҳами мекунам. бовар кунед духтаро. Просто супер бомба. Гарантияш кати. Гирен да сумкачавот нам кайтон гарданен, кай ки таҳорат мекунен, рӯтон да кунен, аҷоибот результат метия.